додгоҳи вилояти хатлон ҷамшед ҳакимов як сокини шаҳри бухта қурғонтепаи собиқро бо ҷурми қатли духтари амакаш мавҷигул ҳакимова ба ҳабси абад маҳкум кард. мавҷигули 36 сола молики чанд нуқтаи фурӯши меваи хушк ва донагиҳо дар бозори Фаровон ва Ҳоҷи Шариф шаби 6 январи имсол дар кӯчаи Хатлони шаҳри Бухтар бо зарби корд кушта шуд. як мақоми додгоҳи вилояти Хатлон рӯзи 17 май ба радиозодӣ гуфт ки ҳукми ҷамшед ҳакимов ҳафтаи равон содир шуд ва ҳанӯз ба иҷро надаромадааст. ҳакимов соҳиби 3 фарзанд аст ва ӯ бар асоси моддаҳои куштор ва роҳзанӣ маҳкум шуд, афзод ӯ. ҳамсӯҳбати мо гуфт ҷамшед ҳакимов дар гузашта низ бо роҳ ҳаракати дорои хусусияти шаҳвонӣ ва худсарона тарк кардани маҳалли хидмати сарбозӣ барои 16 сол зиндонӣ шуда соли 2014 бар пояи афви умумӣ раҳо гардидааст. ҳамла ба мавҷигул ҳакимова моҳи январ ҳангоми аз кор ба хона баргаштанаш сурат гирифтааст. искандар солеҳзода сардори раёсати умури дохилии Хатлон қаблан гуфта буд ки қарор будааст ҳамон шаб мавҷигул аз фурӯшандаҳои зердасташ дар ду бозори калони Қурғонтепа пулҳоро ҷамъ карда ба хонааш бибарад. ҷамшед ҳакимов аз нақша огаҳӣ доштааст. вай аз бозор кор гирифта ба дасту ҷигари дуввумӣ зарбаи маргбор задааст. вале ба қавли ӯ ҳамон шаб мавҷигул дар ҷуздонаш пули бисёр надошт, танҳо 400 сомонӣ доштаасту бас. мақомоти милисия мегӯянд ҷамшед ҳалимов дар гузашта аз ҳамкорони мавҷигул буд ва баъди як ҳодисаи дуздӣ аз кораш маҳрум шудааст. ҷамшед ҳакимов низ дар толори додгоҳ ба гуноҳи худ эътироф карда гуфтааст ин корро бо ҳадафи ба даст овардани пул анҷом дод, вале Аскаралӣ Амонзода додраси парванда то қувваи қонунӣ гирифтани ҳукм аз ироҳаи ҷузъиёти бештари ҳодиса худдорӣ кард. солҳои ахир чанд ҳодисаи пурсарусадои ғорат ва куштори сокинони пулдор дар баъзе аз гӯшаҳои Тоҷикистон рух дода, омилони он дастгир ва муҷозот шуданд.